салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бисёриро ба пластик фигурный потолок мепурсиданд. бародарон, ина ба пластик потолоки бассейн чизере ки шумо мехоҳед мо пастарца мекунем, ҳамун навораи мехостагии шуморо пешкаши ҳар яки шумо бигардонем. ҳар касоне мехоҳед ҳам хел потолок задан дар WhatsApp менависонед, нашоти нархнамо суҳбат мекунем. дар номери болои экран мондагӣ WhatsApp дар WhatsApp мо бинависонед, нашоти нархнамо суҳбат мекунем. на пластикати бассейн задагӣ, монтажкаги галагин мондагӣ, не ки ида лента монда намешавад. нигоҳ кунед чӣ хел ба зебо мондагӣ. кадом сети маъқултона ҳамун ҳамун цвет ба пластик мезанем, метавонем то бассейн, тоқа бассейн ё кипрасои. панотон махлутон авораи ояндаи Сафархон ТВ-ро дастгири фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва касоне ки меҳмонед дар канал обуна мешавем бародарон.